Ассалому алейкум тамошобинони азиз ва меҳмонони канали мо. Бори дигар шуморо хушомадед мекунам ва хушнудазон ҳастам ки ин лаҳзаҳо моро ҳамроҳӣ мекунед. имрӯз ман влога аз занамин бегаҳ оғоз кардам ба навор гирифтанша. ози ҷама вай андохтам хомшурбо кардестам барои бегаҳ барои ифтора. озинаи гӯштча андохтам иқабуҷуша баъд бо пиёзу картошка якҷоя мекунамша. камакаки дига меистау тайёр меша. нахулас ана бинед нахуда андохтам ҳами гӯшту пиёзу картошка тамом. ира аввал амихе дар ови холӣ ҷӯшондем. ами нахтакати гӯшт дар ови холӣ хеле ҷӯшондам. баъд якҷоя кардам ами пиёзу картошкаша ба якҷоя кардам. набинед хомшурборо ҳар кас ҳар хел мекуна. баъзеҳо ами гӯшти холӣ бе чи дар об мепазанд тамом. ҷама ози тайёрӣ дидестам. картошка пускада реза кардам. ин барои кӯдако барое ки ваё овқат намехӯранд. баъд анаиҷа бо чӣ кардам макарон ҷӯшондам дар касрука. барое ки бибиҷони мо ҳар чиза намехӯра, баъзан овқат намехӯра тамоман. не ки макаронака ки кунӣ мехӯра. барои ҳавай бо макарон ҷӯшондам мондам. агар ки бихӯра бо ягон вайкати метиямша картошка ё ягон тухм кати метиям гудакда бо дринга чӣ кардам пускадам ози салат бояд кунам. чакао кардам барои бегаҳ. ба интизори янами ваям ифтор ҳастам. ози дастархон бояд партом ва оҳиста оҳиста ҳамин чизора ҷобаҷо кунам. ячи дигаро мехостам шумода нишон дидем. дина чӣ хеле мева харда будам. нархҳои инаёро нагуфтам. аёдам биромада нишон надодам. ира бинед як рӯзда чӣ хешида дар холодильник. ози ёра ма холодильник гирифтам я бор мешумша. и зардолу айнам калон калон зардолуан дӯстони азиз. дина ёра 10 сомонӣ гирифтем килоша. баъд анаи гелос боша 20 сомон шидай. рӯз вақте ман сёмка карда будам 23 сомонӣ будан нархи гелос дар ҳами бозори гипразим. дина боша 20 сомонӣ нархаш. марҳамат и зардолуи калон калон 10 сомон килош. баъд ҳаст бо майдош 8 сомон 7 сомон. ҳамхел нарх набудора. озира ма бояд бошум бо ами вай кунам баром барои сари дастархон барои кӯдако. хулоса ҳамхел дӯстони азиз, агар дар ҳамин шаҳр бошед дар дигар бозорҳо чанд меай намедонам. инаиҷа дӯстони азиз бинед ваяй вақти шомай ҳавоанам хел абрнокай чӣ хеле меган торик. ана тарафи офтобнишан тарафи қиблара бинед ваяй рӯшанай камакак. ин тараф ҳамаш анам хел абри сиёҳай. ози борон ин рӯзи дароз борон борида буд. ози боша бас кардагиай борону шамоли сахтаю баъд анамин чӣ рафт ами абри сиёҳай. ба фикрам ишав чӣ қадр борони сахт мебора. чанд рӯзаи боронӣ додагиянд вай дар обу ҳаво. саҳар ман дида будам интернета. ҳамхел ҳавои боронӣ. ира бинед чӣ хел торикай. ҳаво тарафи вайш боша рӯшан. ози анаи тарафа нишон метам. ин тараф тамоман ягон ҷӯшам хел рӯшанӣ нест. ҳамаш абри сиёҳ зеркадагиай. ба фикрам он тарафо аллакай борон боридастай. ана тарафора бинед тарафо борон боридастай.
вақтҳои охир хеле зиёд шидагаи боронгарӣ. дӯстони азиз, анаи баъди ифторай ма ози пирог бояд бикунем. аввалая ба навор бигирам, гуфтам барои бисёро пурсида буданд ҳам пироги бисквитнира. иҷа 2 тухма, ҳамаги 2 тухма мегирӣ, 1 стакан шакар кати лад мезанӣ. шумо метавонед ба миксер кунед, вале мо ҳами пирога ба миксер лад намезанем. торта мисол мекунем, вале пирога фақат ба даст. ина инҷа бинед. ира ҳози анами 1 стакан шакараям ҷадаю 2 тухм. шумо метавонед ира зиёдтара гиред, вале мо барои амин кӯдако карда истем, барои хона ҳами хел мешава. набинед амира то якҷоя шиданша, то ана мебинед, то анами намуд шиданша лад мезанӣ, мековӣ. диде дӯстони азиз, ин фақат тухму шакарай. ҳозир бо дигар чизошам якҷоя мекунем. ман шумода гап мезанам, бисёре аз духтарако пурсида буданд ин пироги ай ҳама осонаке ки фақат мо истифода мебарем. ам 1 стакани дига кефир меандозӣ. шумо метавонед жирғод андозед, метавонед мисол кефир андозед, ура баъд худи шумо медонед. ана иҷада разрыхлитель дошта бошед, разрыхлитель меандозед, вале агар надошта бошед, нами содара, ним қошуқча содара камакак уксус кати ҳам хе якҷоя мекунед. не ҳозир бинед, мо баъзан разрыхлитель меандозем, вақте разрыхлитель набоша тайёрак мегирем, ами вая содара кати уксус якҷоя мекунем, баъд мегирем дариҷа ҳамроҳ мекунем. ана меандозем, бинед дар анамин чизе ки ҳозир мо тайёр кардем, тухму шакару неи вая кефир, ана баъд содара якҷоя кардем. ҳозир шумо бинед, шахсое ки мехостед бо чихе дигар чизошам ҳамроҳ мекунем ва тайёр мекунем ами пирога. намехел ҳозир айсобе ки чи андохтаге содаша андохтагем, бинед ичи хели шид, и худаша намехел хаф боре кард, ваздош нешид. ами вай мо хамири мо гӯем дам кардиста, бинед ҷада баъд камакак дар анами вай аз ним стакан ҳам кам равған якҷоя мекунед. равғани анамин алейна, равғанои ами бебӯй, равғанои оваки якҷоя мекунему. баъдан мо намака эвая орда якҷоя карда анами хамира мо лад мезанем, то ҳозир ман шумода нишон медиҳам то чӣ хешиданша. бояд мо анами хамира кобем. хулоса на дӯстони азиз, бинед мо дар чи андохтем, 2 тухм андохтем, 1 стакан шакар андохтем, 1 стакан кефир андохтем, ним стакан камтарак равған, баъд сода уксус, тамом. орд баъд орда мо дӯстони азиз намхето намхел шидани хамира меандозем. ранги намиз гӯшонкаи ғавз ҳаст ко намхе орда ами ба чашм нигоҳ карда ҳисоб накардем рӯсти гап. ана иҷа листа як вай кардем, рехтам, набине листа гирифтем. ҳозир пурра ки вай шид. агар ки коғаз дошта бошед дар лист коғаз мемонед, пергамент. не ки агар надошта бошед шумо метавонед ки хеле листа вай равғана шакед, равғана моледу ами вая хамира андозед, тамом. ин намечаспа бо ҳар хел духовка, ҳар хелай, ҳар хел лист, намедонам аз мо намечаспа. ҷада ҳозир ман ира 150 градусда дар 25-30 дақиқа мемонам. ана дӯстони азиз, иҷада тайёр шид. ман гирдоша буридам,
ҳозир қандов мекунем, болошда сироп мешакем барои намихе сочни мулоим шиданаш. Барои сироп фақат анамин ову шакара якҷоя мекунӣ, қанчой буре мешаки болошда камака гази бине. Намихе мешаки. Анам гирдошша ки ма буридам, шумо метавонед амра чӣ кунед? Майда карда дар болои ҳамӣ баъд шакед. Бисёртарам хеле мекунем, вале имрӯз сахарни пудра кардистем. Ба ҷои ҳамун крошкиёш ира сахарни пудра кардистем. И пирог беҳад бинед чӣ хел пироги хушрӯ меоя. Мулоим меоя. Мо ира баъзан торт мекунем барои кӯдако, барои худмон. Мисол крем мекуниша ялакай торти тайёрай. И порсияш фақат 2 тухм катияй. Агар ки шумо хоҳед зиёдтар меандозед ёки ира ҳозир мо дар лист пухтагем. Агар и формочкаи ҳамун торда пазӣ вай бо тамоман дами хушрӯ мекуна, падиёми хушрӯ метия. Бинед чӣ хел мулоимай. хулоса дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба поён мераса. Ҳар он касе ки моро ҳамроҳӣ кард аз онҳо миннатдор ҳастам. Мондани лайка фаромӯш накунед ва интизори видеоҳои ояндаи мо шавед. Хайр, то барномаҳои оянда дӯстони азиз.